ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, хабари беҳтарин махсусан барои онҳое ки дар Русия кору фаъолият мекунанд. Ман ба шумо Т-банкро тавсия медиҳам ки худи ман чанд сол аст ки муштарии онҳоям. Т-банк хизматрасониҳое дорад ки зиндагии мо шуморо дар Русия осонтар мекунад ва ҳозир мо онҳоро ба шумо мегӯем. Корди дебитии Black аз Т-банк барои кор ва зиндагӣ дар Русия аст. Бо он шумо метавонед бе комиссия бо пули миллӣ ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳо пул равон кунед. Агар шумо ин кордро бо ссилкаи дар описания буда то 30 апрел дархост кунед, метавонед онро 1 сол бе пул истифода баред. Онро метавон ба шумораи хориҷӣ бе шиноснома ё сим-корти Русия гирифт. Танҳо дархост гузоред ва кордро ба шумо ба ҳама ҷой дар Русия мувофиқ бе пул оварда мерасонанд. Кордро метавон на танҳо онлайн, балки дар шуъбаҳои бонки Шарик, Матин ва Эмин Сармоя дархост кард. Корд афзалиятҳои дигарро низ дорад. Ройгон пур кардани суратҳисоб бо интиқол аз кордҳои дигар ё пули нақд. Инчунин метавонед маоши худро мустақиман бо ин корд гирифт. Гирифтани пули нақд бе комиссия. Бо обунаи пурро барои хориҷиён хидматҳои боз ҳам муфидтар дастрасанд. Бо обунаи пурро дар суратҳисоби пасандоз ё амонат шумо фоизи баландтар гирифта пулро зудтар ҷамъ мекунед. худи ҳозир ба ссилкаи дар описания буда гузаред ва кордро бо хидматрасонии солонаи бе пул то 30 апрел дархост кунед. Т-банк барои зиндагӣ ва кор дар Русия. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дастин Порье дар визови Пэдди Пимблет ҷавоб дод. Биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. Пэдди дар ҳақиқат хатари воқеӣ аст ва мо дигар ин чизро рад карда наметавонем. Пеш ӯ проспект буд, ҳозир бошад довталаби топ аст ва ӯро бояд ҷиддӣ қабул кард. Ман гуфтанӣ нестам ки муҳорибаи ӯ зидди Чендлер муҳорибаи калон набуд, лекин муҳорибаи навбатии ӯ бояд ки аз ин дида муҳимтар бошад. Рақиби навбатии ӯ бояд чунин ҷангварон ба монанди Матеуш Гамрот, Арманд Сарукян ё ин ки Чарлз Оливейра шавад. Оиди ман бошад, пас ман нақшаҳои худро дорам. Ман як муҳорибаи дигар мегузаронам тамом. Аз ҳамин сабаб дар ин бозии онҳо иштирок карда наметонам. Лекин ҳамчун мухлис ман муҳорибаи Пэдди зидди Дэн Хукерро дидан мехостам. Ин муҳорибаи бениҳоят шавқовар мешавад. ҳатто пешбарии ин муҳориба хеле ҷолиб хоҳад шуд. Хукер ҳимояи хуб аз текдаунҳо дорад, барои ҳамин ӯ дар стойка меҷангад. Ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи аён барои Пимблет аст, гуфтааст Порье. Ва дӯстон, ман бо суханҳои Дастин Порье 100% розиам. се рақиби охири Пимблет калонсол буданд ва карьераи онҳо ба поён рафта истода буд. Фергюсон, Боби Грин ва Чендлер. Ана Хукер бошад ҷавонтар ва хатарноктар аст ва барои Пэдди санҷиши хуб шуда метавонад. ситораи нави вазни ним сабуки UFC Жан Силва ваъда медиҳад ки чемпион Александр Волкановскиро дар давоми 2 раунд ба нокаут равон мекунад. ман фикр мекунам ки бояд дар муҳорибаи навбатии худ барои камарбанд ҷангум ва ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки мо бо Волкановский муҳорибаи фантастикӣ ташкил карда метавонем. Алекс ба ман сахт писанд аст, аммо ӯ барои ман муҳорибаи хуб аст ки дар он ман бо эҳтимоли калон ӯро дар якум ё дуюм раунд ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Силва. Хотиррасон мекунам ки Жан Силва аз соли 2023 дар UFC баромад мекунад ва ӯ дар ин муддат 5 муҳориба гузаронида 5 ғалабаи фаврӣ ба даст овардааст, яъне 100% финиш дар UFC ва айни замон ӯ 11-ум рақами рейтинги вазни ним сабук аст. шаби гузашта чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Ҳабиб Нурмагомедов дар суханҳои Илия Топурия оиди муҳорибааш зидди Ислам Махачев ҷавоб дод. фикри шахсӣ ман барои Ислам аз Илия дида Сарукян рақиби ҷиддитар аст. Топурия ҷангвари хуб дар вазни 66 килограмм аст, а дар вазни 70 мо ӯро дидагӣ нестем. ҳозир мавқеи мо чунин аст. Илия бояд ки дар вазни сабук худро нишон диҳад ва баъд Ислам бо ӯ муҳориба мегузаронад. Ислам дар вазни 77 килограмм ҷангидан мехоҳад, лекин мо дар он ҷо ҷангида наметавонем, чунки дар он ҷо чемпион Билол Муҳаммад аст ки ӯ барои мо одами наздик аст. мо наметавонем ки рафту омади худро бо камарбанд иваз кунем. Мо чунин одам нестем. агар ки Маддалена чемпион мебуд, албатта ки Ислам бо ӯ кайҳо меҷангид. шахсан худи ман сидқан мехоҳам ки Билол ғолиб шавад, лекин агар ки Маддалена ғолиб шавад, пас фикр мекунам ки UFC муҳорибаи Ислам зидди Маддаленаро ташкил карда метавонанд. агар ки Маддалена ғолиб шавад, фикр мекунам ки дарҳол ба Ислам муҳорибаи унвонӣ зидди ӯ медиҳанд. UFC сахт мехоҳанд ки Ислам дар вазни 77 килограмм барои камарбанд ҷангад, чунки Ислам айни замон дар UFC аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дорад. ҳама чизҳое ки Ислам дар давоми 10 сол дар UFC ҷамъ кардааст, онҳо мехоҳанд ки дар байн монад. барои ҳамин Ислам ҳама чизҳои ба даст овардаи худро барои муҳориба зидди Топурия дар байн намемонад, гуфтааст Нурмагомедов.
Нурмагомедов. Ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед аз рӯи суханони Ҳабиб, ислам дар байн бисёр чиз мемонад ва барои ҳамин дар иваз бояд ки ягон чизи калон гирад ва ин албатта ки дуюм камарбанд аст. Ва дӯстон, шахсан худи ман низ фикр мекунам ки бо эҳтимоли калон UFC ва ислам муҳорибаи Билол ва Маддаленаро интизор мешаванд ва баъд қарор мебаронанд ки рақиби навбатии Махачев кӣ мешавад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.